саломи пур аз меҳри маро бипазиред бинандагони азиз ва ҳамаи он бинандагони радиои озодӣ ки чанд дақиқа мешавад моро дар пахши мустақим мунтазир ҳастанд. чун ҳамеша ҳар субҳи барвақт ман ба шумо сипос мегӯям ки моро ҳамеша пайгирӣ мекунед ва хабарҳоро аз радиои озодӣ дунбол мекунед аз озодӣ видео канали махсуси радиои озодӣ дар ютуб. Шавлодин Хоҷа ҳастам аз он ҳар субҳ дар хидмататон бо хабарҳои тоза ва дар чанд дақиқа ва умедворам ки ҳамеша ҳамин гуна ҳамроҳи мо хоҳед буд ва имрӯз низ чанд дақиқатонро барои шунидани хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон мебахшед. Имрӯз сешанбе аст 26 март. дар Тоҷикистон истироҳати наврӯзӣ идома дорад, вале мо дар ин рӯзҳои истироҳатӣ низ дар хизмати шумо ҳастем бо ҷамъи ҳамкорон аз Душанбеву дигар минтақаҳои кишвар. хуб, сараввал оғоз мекунам аз вазъи боду ҳаво дар се давлат. аз Прага ки қароргоҳи мо дар инҷо аст, мо имрӯз ҳавои абрӣ хоҳем дошт. пешгӯӣ мегардад ки дар давоми рӯз борон борида гармӣ ба 10 дараҷа берасад. дар Москав имрӯз эҳтимолан барфу борон меборад. ҳароратсанҷ дар давоми рӯз 5 дараҷа болои сифрро нишон хоҳад дод. вале ба ҳар сурат пӯшидани либоси гармро фаромӯш накунед. ҳавои имрӯзи душанбе тағйир ёбанда пешгӯӣ шудааст. рӯзона ҳарорат ба 24 дараҷа мерасад ва бегоҳи рӯзӣ боридани борон дар назар аст. хуб, акнун рӯ меорем ба хабарҳо. дар Тоҷикистон мақомот ва ҳам доираҳои коршиносон аз иттиҳоме ки ахиран дар нисбати муовини нахуствазири Қирғизистон Ҷениш Разоқов садо додааст ки гӯё ӯ метавонад як ҷосус ва ё гумоштаи Тоҷикистон бошад, изҳори ҳайрат мекунанд ва бархе мегӯянд ки ин метавонад як тафтияи афроди манфиатҷӯ бошад. бахши қирғизии радиои озодӣ рӯзи 23 март навишт ки бо исрори парлумони Қирғизистон хадамоти вижаи кишвар ба таҳқиқи хабарҳо дар атрофи исми Ҷениш Разоқов шурӯъ карданд. Роҳат Сулаймонов, намояндаи расмии Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон гуфтааст ки таҳқиқ шурӯъ шуд ва дар бораи натиҷаҳои он маълумоти иловагӣ нашр мешавад. вакилони парлумони Қирғизистон зикр карданд ки гӯё гумоштаи Тоҷикистон будани Ҷениш Разоқовро аз навиштаҳои васоити ахбори Тоҷикистон дарёфт карданд. матбуоти қирғизӣ навишт ки соли 2016 вебсайти Таҷикистан.org иддао карда буд ки гӯё Разоқов замони раҳбари вилояти Ботканд буданаш дар солҳои 2010 бар ивази пули калон ба ҷониби Тоҷикистон маълумоти ҷосусӣ медод. вале феълан чунин вебсайт дар интернет вуҷуд надорад. худи Разоқов дар вокунишаш ин иттиҳомотро бепояву асос хонда рад кардааст. дафтари матбуоти ҳукумати Қирғизистон ҳам рӯзи 25 март бо пахши изҳороте гуфт ки ин иттиҳомот бепояву асос ва дурӯғ буда хусусияти таҳрикомез дорад. таҳқиқи иттиҳомоти зидди Разоқов дар пайи ҷаласаи рӯзи 20 марти парлумони Қирғизистон шурӯъ шудааст ки дар он гузориши ҳукумат дар бораи музокироти панҷрӯзаи байни ҳукуматии Тоҷикистону Қирғизистон оид ба муноқиша дар марзи ду кишвар шунида шуд. дар муноқишае ки рӯзҳои 13 ва 14 март дар минтақаи марзӣ рух дод, 2 шаҳрванди Тоҷикистон кушта ва беш аз 20 нафар аз ҷумла 3 шаҳрванди Қирғизистон маҷрӯҳ гардиданд. тавре шумо ҳам медонед сабаби муноқиша мухолифати сокинони деҳоти тоҷикнишин ба сохтмони роҳе дар қитъаи марзии Куктош Оқсой Тамдиқ буд. дар пайи музокираи ҳайату ба раҳбарии муовинони вазирони Тоҷикистону Қирғизистон Азим Иброҳим ва Ҷениш Разоқов рӯзи 18 март дар протоколи муштарак гуфта шуд ки ҷониби Қирғизистон ба бунёди қитъаи роҳи моҷаробарангези Оқсой Тамдиқ идома медиҳад ва дар баробари он ба сокинони Тоҷикистон иҷоза мешавад дар 2 километри ҷанубтари ин қаламрав дар қитъаи роҳи Ворух Сомонин Исфара рӯи худро бисозанд. илова ба ин қарор шуд ки аз ҳисоби хотимони милисаи ду кишвар патрули муштарак созмон дода шавад то ин ки гурӯҳҳо таъмини амниятро дар марз назорат кунанд. постгоҳҳои марзӣ аз ин макон бардошта мешаванд. инчунин ҷонибҳо дар нисбати ҳодисаҳои рух дода дар марз 7 парвандаи ҷиноӣ аз ҷумла аз рӯи моддаи кушторро боз карданд. хуб, бинандагони азиз, ба ҳар сурат мо ҳар хабаре ки дар марз мешавад мутмаъин бошед ки якум шуда барои шумо мерасонем. ин ба он нафароне аст ки зиёд аз мо дар ин чанд рӯзи охир дар бораи вазъият дар Ворух мепурсанд.
фақт ва бемориҳои сироятӣ гирифтор шудани зиндониёни тоҷик як мушкили аслӣ дар муассисаҳои ислоҳии тоҷикистон будааст. Ин хулосаи як санҷиши умумии ҳуқуқ дар зиндону боздоштгоҳҳои муваққатии кишвар аст ки дар соли 2018 анҷом шудааст. маълумот дар бораи гирифтории зиндониён ба бемориҳои сироятӣ дар тоҷикистон дар чанд соли ахир мақомоти сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлия аксаран пинҳон медоштанд, вале имсол ин омор дар маърузаи солонаи ваколатдори ҳуқуқи инсон дард шудааст. дар ин гузориш ки дар сомонаи расмии ин ниҳод нашр карданд омадааст, дар чанд соли 2018 барои беҳтар кардани ҳолати зиндониҳо ва муассисаҳои ислоҳӣ чораҳо андешида шудааст, аммо вазъи нигоҳдошти зиндониҳон беҳбудӣ металабад. гузашта аз ин ба гуфтаи ваколатдори ҳуқуқи инсон дар муассисаҳои пӯшида насб нагардидани камераҳои мушоҳидавӣ дар ҳуҷраҳои пурсиш бо маводи доруворӣ ва озуқавориву лавозимоти ҷои хоб ва ҳолати бедоштии маконҳои истифодаи умум таъкид шудааст. танҳо дар соли 2018 ташхиси зиндониён гирифтор будани 30 нафари нав ба бемории ВИЧ-ро муайян карда, ҳоло дар муассисаҳои ислоҳӣ 307 нафар маҳбус бо ин беморӣ адои ҷазо мекунанд ки аз шумораи умумии онҳо дар маҳбасҳо 262 нафарашон ба табобати ретровирусӣ фаро гирифта шуданд. ҳамчунин теъдоди гирифторони бемории сил дар зиндонҳо 173 нафар аст, омадааст дар гузориши ин ниҳод. ин дар ҳоле аст ки 4 соли пеш мақомоти расмии кишвар шумораи маризони ВИЧ-ро дар маҳбасҳои кишвар 821 нафар баршумурда буданд. масъулони идораи зиндонҳо аз пешниҳоди омори дақиқе дар бораи ҳалокати маҳбусон дар зиндонҳо худдорӣ мекунанд, аммо созмонҳои байналмилаливу ғайриҳукуматӣ теъдоди маҳбусони бемории сил ва ВИЧ дар маҳбасхонаҳои Тоҷикистонро аз 2000 зиёд мехонанд ва мегӯянд солона даҳон нафар аз бемориҳои гуногун мефафтанд. масъулони вазорати тандурустӣ ва маҳбасхонаҳо мегӯянд маҳбусон бо қадри имкон бо маводи дорувории ройгон таъмин буда пайваста зери назорати табибон қарор доранд. худи зиндониҳои собиқ ҳам мегӯянд пас аз дахолати созмонҳои ҳуқуқи инсон вазъ каме тағйир кардааст. айни замон мақомоти Тоҷикистон мегӯянд вазъи зиндонҳои кишвар назар ба солҳои гузашта ва бо афзоиши маблағгузорӣ беҳтар шудааст, вале айни замон ба гуфтаи онҳо зиндон ҷои истироҳат нест. нигоҳ меандозам ба хабарҳои ҷаҳонӣ, аммо умедворам ки то охири суҳбат бо мо хоҳед монд, чунки боз бармегардем ба Тоҷикистон ки боз ман чанд хабари дигар дар робита ба Тоҷикистон ба шумо пешниҳод хоҳам кард. дафтари созмони милал дар Афғонистон мегӯяд таҳқиқи пешакӣ нишон додааст ки дар натиҷаи ҳамлаи ҳавоии нирӯҳои байналмилалӣ дар шаҳри Кундуз 13 ғайринизомӣ кушта шуданд. дар баёнияи ин идора аз рӯзи 25 март омадааст ки дафтари созмони милал аз марги ин афрод ки 10 нафарашон кӯдак буданд нигарон аст ва баъзе аз онҳо аъзои як оила буданд. дар изҳорот гуфта мешавад дар амалиёт нирӯҳои давлатӣ ба зидди толибон дар маҳаллаи Телавка дар Кундуз дар шаби 22 ба 23 март ҳамчунин 3 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. сухангӯи нирӯҳои НАТО дар Афғонистон рӯзи 24 март зарбаи ҳавоӣ дар ин маҳалларо тасдиқ кард, вале гуфт ба онҳо хабаре аз марги ғайринизомиён нарасидааст. Дебра Ричардсон гуфт ҳадафи онҳо роҳ надодан ба марги ғайринизомиён аст, вале толибон барқасдона дар миёни ғайринизомиён пинҳон мешаванд. соли 2018 дар ҷанг дар Афғонистон бештар аз 3800 нафар кушта шуданд ки дар муқоиса бо соли 2017 зиёдтар мебошад. Питер Табичи аз Кения ки бахши умдаи маоши худро дар кӯмак ба талабаҳои деҳкадаи Пвани сарф мекард, ҳамчун муаллими беҳтарин ҷоизаи $1 миллион дарёфт кардааст. Табичи муаллими улуми табиӣ ҳар моҳ 80% маошашро барои харидории китоб ва либоси мактабӣ ба талабаҳои камбизоат медод ки бисёри онҳо падару модар надоранд. дар мактаби деҳот ба гуфтаи Табичи ҳамеша ашёи хониш намерасад ва бисёр талабаҳо пиёда бо тай кардани 6 ё 7 километр ба мактаб меоянд. Табичи ҳамчунин бо хонаводаҳое суҳбат мекунад ки мехоҳанд духтарони ноболиғу худро ба шавҳар бидиҳанд. ӯ аз ин хонаводаҳо хоҳиш мекунад ки бигузоранд то духтарҳо мактабро хат намоянд.
талабаҳои табиӣчӣ дар сабқатҳои миллӣ ва байналмилалӣ аз ҷумла ҷамъияти кимиёии салтанатии Британия иштирок карда ҷоиза гирифтанд. ҷоизаи Global Teacher Prize ки онро сармоядори ҳинду Сани Варқӣ таъсис додааст ҳамасола тақдим мешавад. ин ҷоиза 150 ҳакам дорад. барандаи ҷоизаи соли равонро аз байни номзадои 179 кишвар интихоб карданд. давре гуфтам бозам бармегардам ба хабарои Тоҷикистон. зимнан як хабари дигар ки баъд аз чанд дақиқа барои шумо хоҳам гуфт ба мактабҳои Тоҷикистон дахл дорад ва ба муҷозот шудани баъзе аз волидайн ки нагузоштан фарзандонашон ба мактаб биравад. ҳамзамон ман дар бораи қурби асъори хориҷӣ аз ҷумла рубли русӣ барои шумо дар поёни суҳбат ёдовар мешавам. аммо пеш аз ин рӯ меорам ба як хабаре ки дар вебсайти вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон нашр шудааст. ин ниҳод рӯзи 25 март гузоришҳои нашр шуда дар бораи дар боздошт мавриди шиканҷа қарор гирифтани сокини ноҳияи Рӯдакӣ Алиҷон Ашуровро рад кардааст. ёдовар мешавам ки Нурулло Ашуров падари Алиҷон Нурулло Алиҷон Ашуров як моҳ пеш ба ҳомиёни ҳуқуқ шикоят кард ки маъмурони милиса писарашро дар боздошт то ҳадде шиканҷа доданд ки 4 рӯз худаш чизе хӯрдан натавонистааст. вале вазорати корҳои дохилӣ дар вебсайташ навиштааст ки ин ҳарфҳо ҳақиқат надоранд. дар изҳорот аз ҷумла омадааст рӯзи 4 январи соли 2019 аз тарафи ситоди ягонаи ҷумҳуриявии прокуратураи генералии Тоҷикистон нисбати Алиҷон Ашуров парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. Алиҷон Ашуров санаи 4 январи соли 2019 ва 7 январи соли 2019 аз муоинаи тибби судӣ ки онро эксперти тибби судӣ собиқаи кории зиёда аз 40 сола дорад гузаронида дар бадани ӯ ягон ҷароҳатҳои ҷисмониро пайдо накардааст. ҳамзамон санаи 4 январи соли 2019 дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббӣ Ашуров Алиҷон аз шаҳодатгардонии тиббии дастгиршудагон гузаронида шуда дар бадани номбурда ягон ҷароҳати ҷисмонӣ ё ин ки осеби гирифташуда дида нашудааст. инам дар ҳолест ки пайвандон мегӯянд Алиҷон Ашурови 27 сола ба ҳайси сартарош дар Русия кор мекард ва моҳи декабри соли гузашта ҳамроҳи зан ва кӯдаконаш аз он ҷо ихроҷ шуд ва ба Тоҷикистон баргашт. ӯро дар фурудгоҳи Душанбе дастгир карданд. наздиконаш мегӯянд ӯ барои таваҷҷӯҳ ба терроризм ва қасди сафар ба Сурия муттаҳам аст. Нурулло Ашуров гуфт писараш аввал дар бинои раёсати мубориза бо ҷиноятҳои муташаккил нигаҳдорӣ мешуд ва ҳоло ба боздоштгоҳи муваққатӣ интиқол ёфтааст. мо дар ин бора чанде пеш бинандагони азиз гузориш ҳам доштем ки шумо метавонед ба озодӣ видео биравед ва гузориши муфассалро дар бораи шикояти падари ин боздоштшуда тамошо кунед. ба тавре ҳам гуфтам хабар дар бораи мактабҳои Тоҷикистон. додгоҳ дар ноҳияи Нуробод волидони 3 духтари наврасро барои монеъ шудан ба таҳсил 10,000 сомонӣ ҷарима баст. волидон аз он нигаронӣ мекунанд ки далел ва сабаби дур шудани фарзандони онҳо аз мактаб дар додгоҳ ба назар гирифта нашудааст. ду падаре ҳам ки ахиран дар Нуробод барои монеъ шудани духтаронашон дар додгоҳ посух гуфтанд бар ин боваранд ки ба далели дурии роҳ ҳоло касе ба онҳо кафолат дода наметавонад ки фарзандонашон то ба мактаб мерасанд ва хубу саломат бармегарданд. падари ду духтари навраси дигар ки ба монеъ шудани ба таҳсили духтаронашон айбдор мешаванд мегӯянд шароити иқтисодияшон хуб нест ва умед доранд инчунин ҳолаташон ки бедалел набуд дарк хоҳад шуд. мақомоти ноҳия ҳам мегӯянд дар воқеъ дар ноҳия мактабҳое ҳастанд ки аз ҷои зисти кӯдакон то 5 километр дур мебошанд, аммо далели дурии роҳ то мактабро онҳо як баҳонаи барои монеъи таҳсили фарзанд шудани волидон медонанд. бояд гуфт ки ноҳияи Нуробод ҳудуди 17,000 хонанда дорад ки дар 85 мактаби биёна таҳсил мекунанд, аммо бинобар набуди мактабҳои 11 сола кӯдакони бархе аз деҳот маҷбуранд бо тай кардани масофаи зиёд барои таҳсил ба рӯстаҳои дигар бираванд. ба гуфтаи мақомоти ноҳия дар як соли ахир онҳо тавонистанд бо роҳи ҷаримаву ба ҷавобгарӣ кашидани волидон 47 нафар аксаран духтарони аз таҳсил дуршударо ба мактаб баргардонанд. тибқи омори расмӣ дар 2 соли пеш 10,000 волидон
برای اجرا نکردن مسئولیت خود در تربیت فرزند جریمه شدند. یکی از عامل‌های اصلی هم از مکتب دور ماندن فرزندان بوده است. بنا بر ارزیابی اخیر بنیاد حمایت از کودکان سازمان ملل 30% دختران تاجیک بعد از تحصیل حتمی تا صنف 9 دیگر خواندن را ادامه نمیدهند. یک سبب اگر خرافاتی بودن برخی از خانواده‌ها باشد، سبب اصلی دیگر دوری راه و نبود شرایط خوبی تحصیل برای کودکان در دهات است. در عین زمان به تاکید تحلیلگران به جوابگری کشیدن والدان و با مبلغ کلان جریمه کردن آنها برای مانع شدن به تحصیل فرزند راه حل نیست. آنها میگویند باید اول برای جلب کودکان و بخطری خواننده‌هایی که مجبورند چندین کیلومتر را در فصل گرما و سرما طی کنند شرایط فراهم آورده شود. خوب و دوستان عزیز، اکنون برای شما درباره قرب اسعار خارجی در بانک‌های تاجیکستان میگم که برای امروز از سوی بانک ملی تعیین شده است. به این ترتیب امروز $1 با 9 سومانی و 43 درم، 1 یورو با 10 سومانی و 72 درم و 1000 روبل روسی با 146 سومانی و 80 درم خریده و فروخته می شود. این چند خبری بود که من خواستم در این صبح صادق به سهم شما برسانم دوستان عزیز، اما این روز نو آغاز شده است و خبرهای بیشتر از این هم داریم. پیش میگم که گزارش‌های جالب شما رو در برنامه خبری منتظر است. از همین خاطر اطمینان دارم که چون هر روز تماشای برنامه را از دست نمیدید، من در سرخط خبرهای روز که بعد از کمتر از 3 ساعت تقدیم شما میشد بازم با ملاقات با شما خواهم آمد. تا اون زمان اگر شما هر خبر و یا ویدیو و عکسی دارید و لطفاً به ما بفرستید. و ضمناً بازم چون دیروز گفتم امروز هم میگم اکثریت شما عزیزان درباره محدودیت نیروی برق در مناطق مختلفی کشور به ما شکایت میکنید که به میگید که هرچند وعده شده بود که تو فرارسی یا که تو جشن نوروز این لیمیت برداشته میشد، اما این طور نشد و همکاران ما حتما این موضوع رو پیگیری خواهند کرد و پاسخش رو تلاش میکنیم در صحبت‌های بعدی از زبان برق توجیه بس شما برسونیم. و تشکر میگم که ما رو تماشا میکنید، با ما همکاری میکنید. با امید دیداری بعدی که کمتر از 3 ساعت دیگر صورت میگیرد، من شما رو به خدا میسپارم و برایتان روز خوب میخواهم.